салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навбори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. касоне ки хонаи фурӯшӣ дар замини фурӯштира квартираи фурӯшӣ рақами мо дар экран мешавад, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сомай. ва аз шумо дӯстони азиз эҳтиромона хоҳиш мекунем, касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бунед дӯстони азиз, навора падилесия кунед. ташаккури зиёд дӯстони азиз, рафтем навора тамошо мекунем. ина квартираи навастройки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, фирдавсӣ, поёни корвон, обтови роҳи навда. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 34 метр квадрат мебошад. фурохта мешавад бо нархи 135 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошанд. хона ремонти фасон дорад, фақат даромада зиндагӣ мекунем ва боз хонаро бо тамоми чизу чорааш фурохта мешавад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ленинский район. як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 39 метр квадрат мебошад. фурохта мешавад бо нархи 129 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет мега соҳиби хона дорад, ҳуҷҷатҳоша карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экран. занг зан, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи навастройки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ленинский район. 2 хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат мебошад. фурохта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти фасон дорад, фақат даромада зиндагӣ мекунем. харидори аниқ бошад, рақамаш дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа, райони дӯсти халқҳо. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 37 метр квадрат мебошад. фурохта мешавад бо нархи 189 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти фасон дорад, харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар назди хона мактаб, садик ва гимназияи аминҷон мебошад. харидор бошед, срочно хона фурохта мешавад. занг занед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар бохтар, қурғантепа. 2 хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 64 метр квадрат мебошад. фурохта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошанд. хона ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи навастройки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷон, 13 микрорайон. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат мебошад. фурохта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд барои дастгиритон дӯстони азиз. ина квартираи навастройки фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷон, 13 микрорайон. 2 хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат мебошад. фурохта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. саломат бошем. барои дастгиритон миннатдори сахт ҳастем.
اینا خانه زمینی فروشی قرار دارد در باختر رایون وخش را نگاه میکند. 18 سوچق زمین، دو در خانه با ویرانتش و دارای پدول می باشد و یک خانهش با ویرانتش ریمونتی میانه دارد. مهمان خانهش باشد ریمونتی زمانوی دارد. فروخته می شود با نرخی 200,000 سامانی با سودا می شود. آب سوی دارد. حجت هم دارد. گردی حولین محکم می باشد و باز درختانی میوه دهنده دارد. خریدار انیق باشد. رقمشان در روی اکرانند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنند. تشکر زیاد دوستان عزیز. الله مهربان نگهبانی هر یک کدام شما باشد. باقی در امان الله باشید.